раҳбар Собирова корманди мактаби рақами 27 ҷамоати инҷии ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ки давоми 10 рӯз ба пахтачинӣ сафарбар шуда буд, дар роҳи бозгашт ҷон аз даст дод. Собирова ҳамчун фаррош дар мактаб кор мекард. ӯ ҳамроҳи кормандони ин муассисаи таълимӣ барои 10 рӯз ба заминҳои пахтазори хоҷагӣ ба номи Кушато сафарбар шуданд, вале бегоҳи рӯзи ҳаштум дар бошишгоҳи саҳроӣ аз олам даргузашт. хабари даргузашти Собироваро ҳамкоронаш таъид намуданд. Абдулҳаким Умедов, директори мактаби таҳсилоти миёнаи умумии рақами 27 ноҳияи Бобоҷон Ғафуров дар суҳбат бо Спутник Тоҷикистон гуфт: Собирова зоҳиран солим буд ва саломатии худ шикоят намекард, аммо бегоҳи рӯзи ҷумъа вақти расидан ба бошишгоҳи саҳроӣ ки барои ҷойи хоби кормандони мактаб омода шуда буд, ногаҳон қалбаш аз кор боз монда ва ҷон ба ҳақ таслим намудааст. Собирова солим буданд ва яке аз ҳашаратчиёни пешқадам буданд. ҳамон рӯз 70 кило пахта чида ҳамроҳ бо ҳамкорон то бошишгоҳи саҳроӣ расиданд, вале соатҳои наздик ба 19 бегоҳ бандагӣ карданд, гуфт директори мактаб. раҳбар Собирова 25 сентябри соли ҷорӣ 53 сола шуда буд ва наздик ба 50 соли охир дар мактаби таҳсилоти миёнаи умумии рақам 27 ба ҳайси фаррош кор мекард. ҷанозаи ӯ 2 октябр дар қабристони ҷамоати инҷии ноҳияи Бобоҷон Ғафуров бо иштироки хешу пайвандон ва ҳамкоронаш ба хок супорида шудааст.